Дамы и господа, ҳизби ҳокими халқи демократии Тоҷикистон бо дарёфти 50% раъи мардум ва соҳиб шудан ба 47 курсӣ дар маҷлиси намояндагон ғолиби интихоботи парлумонии рӯзи 1 марти соли равон эълон шуд. Комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Тоҷикистон эълон кард, ки дар ин интихобот бештар аз 86% мардум ширкат кардаанд. ҳизби аграрии Тоҷикистон тарафдор 70582 нафар 16.50%. ҳизби демократии Тоҷикистон тарафдор 216526 нафар 5.10%. ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон тарафдор 75252 нафар 16.61%. ҳизби коммунистии Тоҷикистон тарафдор 132049 нафар 3.11%. ҳизби социалистии Тоҷикистон тарафдор 218696 нафар 5.15%. ҳизби социал-демократии Тоҷикистон тарафдор 13735 нафар 0.32%. ҳизби халқии демократии Тоҷикистон тарафдор 2,139,741 нафар 50.40%. ҳамаи ҳизбҳои сиёсие, ки дар интихоботи гузаштаи парлумонӣ соҳиби вакилон дар парлумон шуданд, бо тафовутҳои начандон зиёд ин бор ҳам курсиҳои худро ҳифз карданд. аммо ягона ҳизби мухолифи социал-демократии Тоҷикистон ин бор ҳам парлумонӣ нашуд. ҳизби аграрии Тоҷикистон 16.50%, 4 мандати вакилӣ. ҳизби демократии Тоҷикистон 5.10%, 1 мандати вакилӣ. ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон 16.61%, 4 мандати вакилӣ. ҳизби социалистии Тоҷикистон 5.15%, 1 мандати вакилӣ. ҳизби халқии демократии Тоҷикистон 5.40%, 12 мандати вакилӣ. нозирони созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, ки ҳамеша аз интихоботҳои Тоҷикистон интиқод мекарданд, гуфтанд пас аз 6 ҳафта хулосаи худро дар шакли гузориш аз ҷараёни интихоботи парлумонии Тоҷикистон ироа хоҳанд кард. аммо нозирон аз созмони ҳамкориҳои Шонхой ва иттиҳоди давлатҳои мустақил интихоботи парлумониро озоду шаффоф баҳогузорӣ карданд. Мне было очень приятно, как международному наблюдателю, когда нас на каждом избирательном участке ба ман ҳамчун нозири байналмилалӣ хеле хуш омад, ки моро дар ҳар қитъаи райдиҳӣ бо эҳтиром истиқбол мекарданд. ҷараёни райдиҳиро бо ҷузъиёташ ба мо нишон доданд. ҳеҷ чизи махфӣ набуд, ҳеҷ чизро пинҳон накарда буданд. ба ҳамаи саволҳои мо ҷавоб медоданд. ин хеле муҳим аст. ин ба мо кӯмак кард аз ҷараёни интихоботи парлумонӣ хулоса барорем. Потому что действительно позволяло нам сделать верные выводы о ходе избирательного процесса. комиссиони марказии интихобот ва райпурсӣ дар нишасти хабарӣ гуфт, интихобот шаффофу одилона баргузор шудааст ва онҳо шикояте дар бораи қонуншиканӣ нагирифтаанд. аммо мавридҳое аз қонуншиканӣ дар дурбинҳо афтода ва дар расона ва шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуда буд. он чизе ки дар рафти интихобот мо мушоҳида кардем, аз ҷумла шахсан худи мо ки як журналистикий эксперимент гузарондем дар Азия Плюс. унҷо аз тани як нафар метавонад аз тани чанд нафари дигар овоз диҳад. яке аз ҳизбҳои мухолиф ки нуфузи бештар дорад мегуфтанд дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ин ҳизби социал-демократии Тоҷикистон буд, ки он 0.32% овоз гирифт. 0.32% овоз гирифт, ки инҳо метавонад ба натиҷа инҳо чӣ расонад, таъсири худро расонадан ҳамун овоздиҳое ки масалан буданд як нафар аз тани чанд нафар, инҳо метавонад ба натиҷа ин таъсир расонда бошад. парлумони Тоҷикистон аз 63 курсӣ иборат аст. вакилони парлумонро дар 5 сол як бор интихоб мекунанд ва токунун аксари курсиҳоро намояндагони ҳизби ҳоким дар даст доштаанд. дар маҷлиси намояндагоне ки ваколаташ ба поён расид ва ҳизби ҳокими халқи демократӣ 51 курсӣ дошт, ин бор 4 курсиашро аз даст дод.